Салом духтарам, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. Ман имрӯз барои субҳона ширбиринҷ тайёр кардам. ҳозир қариб ки тайёр шудагӣ, кам тараки дигар мондагӣ косода мекашам. Ина косода кашидам ширбиринҷа. имрӯз тавақда не косода кашидам, барое ки камтар сиёҳтарак омадагӣ буд. И сливочное масло ҳамроҳ кардам. Бо панкейки тайёр кардам. Намихел тарелкада чиндам. ҳозир иншолло ки мешинем субҳона мекунем. кӯдакои ман ҳамин блинчикию панкейки бисёр наз мебинанд. ҳамудама тез барои кӯдако тайёр мекунам. хайнам халия имрӯза завтраки мо касе ки хурдеса боша иштиёитон. хеле ки ай филмо медидем, ҳамин америкада хел автобусҳои зард буданд, скулбасо мактаб бачаҳоя мебаранд. иҷода саҳарда вақте ки мактаб мераванд кӯдако, раҳ ҳам хел пур мешава. автобус гати бо омаданда соатҳои 2-3 раҳҳо ҳам хел пури автобус мешаванд. пробка мешава раҳ ай рӯи ҳамин автобусҳо. мо кӯдакомона автобусда номнавис накардем, барое ки хонаи мо ай мактаб дур нест. барои ҳар як кӯдак 5000 дирҳамӣ барои автобус мегиранд. 5000 дирҳамаш қариб ки 14-15 ҳазор сомони хидмон мешава. се кӯдакда и 44-45 ҳазор сомони хидмон мешава. хела пули калонай. барои ҳамон мо автобуса интихоб накардем. ҳозир духтарома шумода бо ҳамон нархи мактаба нишон медиҳам. дар комментария бисёриҳо пурсидан, ҳатто бисёриҳо бовар накардан ба ҳамон нархе ки ман гуфтам. ҳозир ман нишон медиҳам нархша. бинен худтон духтаро ки ҳамин мактабда мо чанд сомонӣ месупорем. роведа киҷи ванай 20 000 пули мактаб, 600 юниформа и 2000 пули китобаш. асмоа грейд 5 25 000 пули мактаб, 600 юниформа и 3000 пули китоб. муҳаммадом грейд 7 28 600 и китобаш 3500 дирҳам. плюс нигоҳ кунанд барои транспорт 5000 дирҳамӣ сари ҳар як кӯдакай ки мо транспорта нагирифтем. духтароида ки интересно буд пули мактаб, метавонем ки ҳаминҷа пауза када ҳисоб кунем ки синфи чанда чанд сомонӣ мешава и мактабда пул. пули мактаб плюс юниформа плюс пули китоб ҷамъ мешава. агар ки бо транспорт бигирен бо дабавка мешава. хӯрок ки гирифтен бо хӯрокшам дабавка мешава. духтаро кадоме ки ма дабовар накарда буд, метавона ина камҷа пауза карда суми мактаба бина. кӯдакои мо мактаби шахсии Массар Привет Скулда мехонанд, American School иҷа. сабаби ки мо се кӯдака овардем, мода скидка карда $20000 кардам. а так $23000 мешава се кӯдак. хутон бо метавонем ки пауза карда ҳамаша ҳисоб кунен. ягон ҷои дурӯғ ё фиребаш набуд духтаро. духтаро молои ҷай бинем, барое ки зелен безеб нашава. ҳам хел ов шапида меиста. ҳамҷо хеле установид кардагиянд ки ов шапида меиста. нархи як райҳона бинен дар иҷо чӣ хел қиматае духтаро. тоҷикистони худмон биҳиштай биҳишт. ҳама чиш ҳам арзонай, ҳам болаззатай. салому алайкум занҳои азиз, мухлисони меҳрубони ман. ана нигоҳ кунед, ширкати Фаберли фармудаҳои мана овардан, фармоишоя чизои беҳтарин. ман ин чиза якум бор истифода набурдам. ана аз ҳама чизи беҳтарин, ҳамаш беҳтарин. бо ина нигоҳ кунед, барои зан плитаву каструлаи тоза кардан. меша ки покистар намековӣ, қум намековӣ, як бор меша ки так тоза меша. барои либосаи хушбӯй кардан, ана духиҳои хуб, ана краска, инҷа шампунои хуб, ана аз ҳама чизи беҳтарин порошок. таракак меандозӣ, либоса бисёр тоза мекунад бениҳоят. хуба иноя ман истифода бурдагим. шахсое ки дандонашон хун мешад, ҳамина истифода барои назм мешад. ана беҳтарин чиз ҳозир ман шумода мефаҳмонам. ин хамираи дандоншӯӣ. кинода мебинед ки дандонашон сафсафед сафед аст ку аз ҳамин хамираи Фаберлик истифода мебаранд. бо як чиз дигар
мо наз мебинед сковородкае ки начаспад диде ягон чӣ намечаспад як бор гуфтаи тоза мекунӣ тарак равған меандозӣ тухмириё тайёр худаш тайёр мекарад ягон кор наметавонӣ худаш така тайёр ана касое ки дар хона нишастанд ба анами рақамҳои дар болои экран занг зане ба шумо хоҳари наздики ман меҳронаҷон ёрӣ мерасонад то директор шудан а касое ки намехоҳанд кор кардан метавонанд ки фармоиш киян ҳамин чизое то дари хона оварда бо ду дасти адаб месупоранд занако қафо намонед духтуро аллакай молода ба соли нав тайёрӣ дидесан ай ҳами аввали ноябр сар карда аллакай ҳама ҷоям хел игрушкаҳои новогодни украшения ёлка ва ҳамхелин чизо оформит кардагиян ҳама ҷоя мо соли нава ҷашн намегирем духтаро лекин ман хостам шумода нишон диҳем ки чӣ хел дар дубай молоя украшать мекунанд пешаи соли нав тайёрӣ мебинанд ҳамна хостам шумода нишон диҳем на секундочку. Чего подсветка шгирён есть? Шанел дромадем ҷода шавҳар омада як чиз гирифтам иншолло ки хона рафтем ман ҳатман шумода нишон медиҳам духтаро кафеи Паул дромадем ягом чӣ хӯрдан ҷода ай ҳамон чизкеки вай дафт гирифтагӣ бидем клубничный ай ҳамо гирифтем хайру ведаем как всегда макарон с нас мебина бод ҳамхалин печенкаи дига гирифт новогодняя ям и соку горячий шоколад баъд ҳамхалин кофеи хунук заказ кардам бо кӯдако Паул французский ресторанай бисёр чизош бамазай выпечкош особенно бамазай хӯрокошам бамазай агар дар ҷои зиндагӣ мекардагӣ бошед ки ҳамин ресторан боша ҳатман дар омада бинен шумода маъқул мешавад ина чизкек в разрезе секабатай шоколадный клубничный и баъд ҳамон бисквит худаш Сукновар. Özüm yo'ra.
چی گفته؟ 3 ноябрда рӯзи байрақ дар иморот буд. Барои ҳамои ҷада ҳози легокати ҳама байрақҳои хидчона сохтиян. Кӯдакҳои моям шавҳарам кати байрақи хидмона байрақи Тоҷикистона даиҷа сохтесан. Мо беҳад ватанмона дӯст медорем, беҳад ватанмона ёд кардагем, падару модармона, хешу табормона. обу ҳавои Тоҷикистони биҳишт осомона бениҳоят дӯст медорем, бениҳоят ёд кардем. бовар мекунед, кӯдако ҳар рӯз мегӯянд ки мо Тоҷикистона ёд кардем, мо намехоҳем дигар дар Дубай истодан, мо мехоҳем Тоҷикистон равем. хидмонам ҳамин хел ҳамроҳи шавҳарам беҳад барои Тоҷикистон зиқ мешавем, ёд кардем Тоҷикистони азизи хидмона. одам вақте ки ай ватанаш дур мебудай, баъд ба қадри ватан бисёртар мерасидай. духтаро, агар ки ҳаваси дар хориҷа зиндагӣ кардана дошта бошед, аз ман ба шумо маслиҳат ки ҳеҷ вақт и ҳаваса нахӯрен. ай Тоҷикистони хидмода беҳтарин ҷонест дар рӯи дунё. лекин ки мо ҳозираш да иҷада зиндагӣ мекунем, барои мо беҳад душвор шудесай дурӣ аз ватан, беҳад кӯдако барои Тоҷикистони хидмон зиқ мешаванд. ҳамина фаҳмидам ки ҳо калон метавона худша дошта, метавона ҳамон зиқиша пинҳон карда, лекин кӯдако бениҳоят зиқ мешуда будиянд. барои ҳамин пеша оне ки ягон давлати дигар сафар карданиян, зиндагӣ кардан меравен, аввал хуб фикр кунен духтаро ки фарзандои шумо метавонанд дар оҷа истода ё не. барое ки кӯдакотон зиқ шава, шумо ҳеҷ кор карда наметавонед, барое ки ва ё кӯдаканд ва ё наметавонанд дар ҷои бегона. худтон бо пушаймон мешавен, бо зиқ мешавен. барои ҳамон маслиҳати ман шумо да духтаро, агар ки орзуи дар хориҷа зиндагӣ кардана дошта бошен, ин фикра аз сартон бурорен. ай ватани хидмода дида ягон ҷо беҳтар нестай духтаро. ман шумода бахилӣ накардестам, ман ҳамчун як апа, ҳамчун як хоҳар шумода маслиҳат додесам духтаро. ба ҳар ҳол аллоҳи бузург кӯмакмон мекуна. иншоаллоҳ ки одат мекунем даиҷа, иншоаллоҳ ки ҳамаи изиқиҳомон мегузара. ман чанд духтар кати шинос шидам дар Дубай, тоҷико кати ки гуфтан ҳоли 1-2 сол ҳамин хелай. иншоаллоҳ оста оста одат мекунен меган. худо худаш доност. алҳамдулиллаҳ корои шавҳарам хуб рафтесай, фирма кушодагиян даиҷа, компания кушодагиян, корошон хуб рафтесай, маош ҳаст, кӯдако хондесан мактабда. худо ба шукр хонаи шахсии худмона дорем. орзуое ки доштем ба орзуҳомон расидем, вале аз ватан дур будан ин аз ҳама бадтарин чиз будай духтаро. худо куна ки мо одат кунем ва ба мақсадҳои худмон барасем. духтаро, ина байрақи хидмон, кӯдако сохтан байрақа, нигоҳ кунен. байрақи беҳтарин дар байни байрақҳо, байрақи ватани азизи хидмон, байрақи Тоҷикистонмон. духтаро, ҳозир ман шумода нишон медиҳам ки шавҳари мада чӣ гирифтан. ай магазини Шанел духӣ гирифтам. и чек шай 510 дирҳамда духи Шанел гирифтам. новинка будаи бӯи нав, аромати нав.
100 миллилитраш 734 дирҳам буд. Ман 50 миллилитра гирифтам. баъди кӯдако бӯи духӣ да сари ма дар мекуна, барои ҳамон ман 50 миллилитра гирифтам. Консультанташ гуфт ки даи бу сар дар намекуна. гуфтам хай аввал истифода барам ҳами камша. вақте ки дар накад сарам бо метавонам ки ҳар замон рафта бо миллилитри калонша бигирам. духи французския Шанель оригиналай иҷада молошда духиҳо либосҳои оригинала мефурӯшанд. бо подарка кардан мада ай ҳамин духиш дута пробники дигару сыворотка маска бо як лосьони дигар. духия истифода бурдесам духтаро сарам дар накадесай. рост мегуфтай духиш буш бад нестай, сари одам дар намекуна. мо занҳода мумкин аст вақте ки берун бироем духӣ шавем, хонада метавонем ки ай ҳами духиҳо истифода барем. инам хеле тӯҳфа харидан мада шавҳарам ки ман хеле миннатдорам.